مشکلات سوخت به جای حادثه او اومده مایان کرد شب دوازده می مای سال 2024 بر اثر برخورد سربسر دو مشین تایوتا و لیکسوس در روی خوجند کنی بودام در شمال توجکستان سه نفر جان دادند. مرکز مدواتی کومیتی تایف ففقالوده توجکستان خبر داد که در رفع های این صدمه پرخوربانی نجات بخشان این نیاد اشتراک داشتند. бино ба иттилои расмӣ шоми 2у май соли 2024 соати 24 дақиқа ба вақти маҳаллӣ ба қисми навбатдории кумита занг зада хабар доданд ки дарои хуҷанд конибодом дар ҳудуди ҷамоати лоҳутӣ дар канори шаҳри конибодом садамаи сақт шудааст наҷотбахшон аз раёсати ҳоладҳои фавқулодаи вилояти суғд ба ҷои ҳодиса омада муайян карданд ки ронандаи мошини тамғаи таота сокини чилсолаи шаҳри исфараи вилояти суғд аз удаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти муқобили ҳаракат баромада ба мошини тамғаи лексус сар ба сар бархӯрдааст дар натиҷа ронанда ва ду мусофираш дар ҷои ҳодиса ба алокат расиданд наҷотбахшон бо истифода аз васоили махсус ҷасадҳои қурбониёни ин садамаи пурқурбониро аз дохили мошини пачақшуда берун оварда ба дасти мақомот и ҳуқуқ супориданд кумитаоои фавқулодда дар пай ин садамаи пурқурбонӣ бори дигар ба ронандагон ёдовар шудааст ки ҳангоми ҳаракат дарроҳҳо аз адди аксари эҳтиёт кор бигиранд ва тамоми қоидаҳои ҳаракат ҳамчунин суратро қатъиян риоя кунанд моҳи майи соли ҷорӣ бо селу боришоташ барои тоҷикистон дар умум моҳи вазнину пурофат омад аз аввали моҳи май дар ин кишвар беш аз си нафар аллакай қурбони ҳодисаҳои ноху шуданд тақрибан бист нафари онҳо бар асари садамаҳои нақлиётӣ ва даҳ нафари дигар бар асари офатҳои табиӣ чун селу обхезӣ ҷон доданд ва ё дар об ғарб шуданд ҳамчунин дасти кам ду нафар ҳангоми чукри чинӣ аз ку афтода ба ҳалокат расиданд прямо на паради путину не видали честь